Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввален дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поён буда анамиҷо номер буда дӯстон муроҷиат намоед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол мо қарор дорем дӯстони азиз дар ноҳияи Фирдавсӣ Гипразеб Пахтакор. Аз ана ҳаминҷо то Тоҷирона 1 километр роҳ аст дӯстон. 1 километр роҳ 800 метр дӯстон. 800 метр роҳ то хонара 1 километр мешавад, барои ин ки аз шоҳрои Калон аз ананҷо магазини Шуҳрат аст. Меоед тарафи дасти рост 200 метр роҳ мешавад то пеши хона дӯстон. 2 сотиқ замин, 4 дар хона, 120 квадрат хонара нав ремонт кардаган. То охирша тамошо кунед. Номерои соҳиби мулк ҳам мемонем. Чизе ки намефаҳмем маълумоти бештар аз соҳиби мулк медиҳад. Хоб меравем ба сӯи хона. Хоб дӯстони азиз, ана ба пеши хонаи фурӯшӣ омадем. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Фирдавсӣ Гипразеб Пахтакор, 2 сотиқ замин, 4 дар хона, 120 квадрат дӯстони азиз. Як ҳавли Калон. Полни брусчатка гирифтагӣ, 2 линия об, свет, проблема нест. Свет линия об, ҳам оби качалка аст, оби суатакӣ аст дӯстони азиз, мотор ҳамаш қоидавӣ. Хоб 2 ошёна, подвалам дорад. Обши 120 квадрат гуфтем. ҷои дедонхона аз ин бардорад. Дедонхона шинондагӣ нестан. Ва наҳор мегирем. Хоб чизое ки недостаток мебинед дӯстон, дарт, реза, неҷат, перила, мерила, ҳамаи чизо мекунанд. Мақсад миёен шумо уҷо тайёра ин чизо. ҳозир дар навор нест, аммо заказ кардагӣ рӯзҳои наздик меорам мечаспонам. Хоб нигоҳ кунед дӯстон, як холи калон 4 дар хона гуфтем. Дар якум ошона як зали калон аст, дар дуюм ошона 3 дар хонаи дигар, як санузел дар поён, як санузел дар боло. Якум дуюм ошона дар як холи калон дӯстон. ана лесенсара мебинем тайёр ҳест аст, ҳама чизош тайёр мешавад. Якум хона як зали калон аст, полни потолок натяжной, потолоки залам полни, холам полни натяжной аст. дуюмги кухня аст дӯстон, як кухни компактни калон аст. Санузел, ҳама чизош тайёра, то сатил патил ҳама хона нав ремонт кардагӣ дӯстон. Полни чизе ки недостаток ҳаст ҳамаш овардаган. мақсад инами лесенсашай қати перила мерила ҳама чӯби пӯби ҳамаш қоидавӣ. мақсад заказ кардаган меорам рӯзҳои наздик мечаспонам. хоб дуюм ошона баромадем дӯстони азиз. дуюм ошона 3 дар хона ва як то санузел гуфтем. аз саро санузел мебинем. санузел дуюм ошона калонтар аст, термикс ванна часпондагиам. Якум хона як хонаи дигар, потолокам натяжной ҳавли. хонаи сеюм ба ҳисоби 4 мешавад дӯстон. спални
خب برای بینا را میبینیم دوستان полный брусчатка то хир шудагӣ бино фасад дорад. Анамҷа ҷои дедонхона мешавад. Аз пуштам роҳ дорад. Инҷа ҷои оби качалка. خب мефаҳмем ба подвал. Анамҷа полный дар пар инҷа лестница ҳамаш хои дода мешавад дӯстони азиз триза. Подвали калон 5 ба 3. Тризача ҳама чизош часпонда мешавад. Шикатур пикатурш ҳама задагия дӯстони азиз. خب دوستانی عزیز یک بار دیگر تکرار میکنیم که قرار داریم در ناحیه فردوسی گیپرازین پختکور از پیش заправкаи тоҷироне ки ба ном гирифтем 1 километр роҳ то даруни хона аз шоҳроҳи калон то даруни хона 200 метр роҳ аст дӯстони азиз. 2 сотиқ замин 4 дар хона 120 квадрат, як подвали 5 ба 3, септик, хонура ба кирпичи сурх бардошта шудан дӯстон. Нашуд недостаткош ҳамаш гап задем ки ҳамаш мақсад рӯзҳои наздик мешавад. Тунукҳое ки болои криш аст дӯстон ҳамаша мечаспонад рӯзҳои наздик мақсад тайёр даромада партулиш мақсад харида зиндагӣ мекунем дӯстони азиз. Хоб нархи хона 870 000 сомон боз муомила дорад. Хариду фурӯш ба асори миллӣ баром монда мешавад. Вариантҳои алиширам дорад ягон мошин алиш болои сум. номерҳо барои тамос 107 64 64 64. Як номери дигар WhatsApp 002 43 48. дар ана ҳамин номер WhatsApp вуҷуд дорад дӯстон. метавонем WhatsApp да нависен маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигарбонатон то навори оянда.